Ҳамада салом, подписчико, чӣ хеле макаса, созен, нағзен? Мо қати Фаромарз сози рафтесем Bahnhof. Ҳам хел як ҷо рафта будем барои ҳуҷҷатҳо. Ҳама ҳуҷҷатҳои мо тайёр шуда, бояд ами охирда бо ягон проблема бирояд. Да историяи хосият нависага, ки бояд бе проблема нашавад. Ҳамаи чи тайёра, хурсанд шудем, гуфтем, ҳама ҳуҷҷатҳо тайёр, як чи дига намераса, гуфтанд. Мо бо безормон кардан, 3 рӯз шид, мо ва якча бурда овардесем, бурда овардестем. Германия миқа коғазбозиро нағз мебина, як документи ки намераса, равшан. Ай иҷа ба почта менависем, як чи биёр мега, уҷа як чи мебарем мега, як чи дига оварди. Безор шудем ай рафтан омадана. Ҳама коргарои амҷара уже дига азёт кардем. Ё ба фикру ай мо аллергия доранд, мо ай ё. Дирӯз борона кайне, ки хунук нест. Стоянка омадем, намедонем, мошин монда, кадом ряд мондагиая. Фарумарз, кадомишай? Не, не набуд мошин мон. Я иҷа мегзарем, мерем. Хай, мерем бе мошин. Хай, чӣ кор кунем? Ако омадем ба дуреми об, Фарумарз, попшо монда. Най, хай, медурем, одамо хел кунанд, ки мо мошин дорем дар инҷа. Просто ряди мошин мона перепутать кардем, кофтестем. Ҳами буд чун не, оказывается, мо ирӯз пиёда омада будем, рафтем. Ха, мерем. Не, не, бе калиташ нестай, не. Хай, мо бояд ду остановка мерафтем. Я остановкаша пиёда омадем, я остановкаша қати Фаромарз бе билет рафтанем. Хай, бахше накун, ёдам нависта, ки бе билет рафтан, короче, дар дунё ҷавоб саволш вазбинай. Акама хатогиё ҷавоб саволш вазбинай. Хай, чӣ кор кунем? Магар бе билет равем? Барои остановка магар 3 сум, 4 сум да билет хардан. Ҳозир ман бурам дар усул ғалб бамедде. Подписчико, то стоянкара омадем, оля мошин мо накуфтестем. Ин омада ята чемодани табаррукӣ додан. Динома чемодан харидум. Одамо гуфтан, рафтеси, ман нав ҷамъ кардестам. Баъд навистум комментарияда, ки як сол шид рафтесам. Инами рӯз 19 ноябрай, ровно як сол пеш, 19 ноябр ма рафтанӣ будум. Ай ҳамон вақт сар кардагим, ки ман рафтестам, ҳуҷҷат тайёр кардестам, хеле мухале. Ина 19 ноябри 19 шуд, ӯ 19 ноябри 18 буд. И чемодан омада нав овардан ай шаҳри Бон, аяшиносай. Чемодан чемодани таърихия. Таърихша баъд аз Тоҷикистон нақлтон мекунам. Акира то лагера бурдан дар кор ҳам хавазбинае, ки бо дурушта баъзе чизоай. Қати Фаромарз, ози Фаромарз рафт, махарид. Ма ждать кардистам дар инҷа. Кай ки ман равам, обязательно ма менависам. Агар аэропорт да чӣ боша, чӣ меганша, вайфай боша, эфир мекунам. Так что хел накунед, ки ма кидаттон кардам. Фаромарз дар раҳ пурсиста, ки оча, тюнинг кунӣ дар Тоҷикистон мумкина мошина? Мегум, ки не, чӯ мумкин нест. Мегум, хай, ҷара қонунои Тоҷикистон амхала. Мега, чӯ да уҷа духтара гап занӣ мумкин нест, мошина тюнинг кунӣ мумкин нест. Ма мегум, духтара гап зан, духтара движение накунӣ дар раҳ. Уже хонда будай да, пешакӣ қонунҳоро освоить кардаиста, ки равм бояд, ки ягон духтара дар раҳ ягон чи нагум, қапанма. Духтар сурат мегирад, агар ти ягон гапш гуфтӣ, фаҳмидӣ? Сурат мегирад, та сурата дар Фейсбук мепартоя, ра вкд шкд мехапа. Дар пишти мошин ягон ҳақорат бинависӣ, гап назан, қадям ба замони русӣ. Всё равно мумкин нест. Ҳар ҷо қонуну қоидаи худша дора. Бока зурдар. Хай, тоҷико охи ҳақорат кардиян духтароро, ба ҳамин қонуна буровардиян. Не, ва ё хеле кардиян, духтар хушнучия нигоҳ намекунӣ, нигоҳ накарда ба ҳақорат. Фаромарз, мо давлати мусулмоно деунаем, дар кӯча мучак мекунем. На гудакотон, бачаҳо Европа биёян ё ягон ҷои дига, уже фарҳанга гум мекунанд. На ранг гудакои ма. Қати Фаромарз магазини Теди омадем. Наиҷада духтарои хушрӯ, мо инаиро мегирем барои ки аку фея ира мебарад, даки метия маска, ни маскаро бояд краска кунам. Баъд хеле и 2 евро, инаи раскраска гуфтем, гирем раскраску. Раскраска 1,5 евро. Ман гуфтам, и интересный тара, ира биё мегирем. Фаромарзи гудакчамон чӣ гирифта, нишон те. Фаромарз, гудаки майдаки майдаким, ки 15-сола, 16-сола мешавад. Гудаке ки 16-сола мешава, намира харида. Аввал маъниси фамили ба дасти чӯб мекунӣ. Ин гудак нест, мегам, ба дасти бозӣ кунӣ, ба чиникот диққати боз мена чиникот. Бечора бачаи майдакимо. Скетча мегирӣ? Бо чишам гирифтан? Ай, пингвина бин, чӣ часмай, фарма. На, си боша, 15 сом. Ужас. И сердечко. Сердечко ма бинем чанд сум. Сердечко 5 сум. Болиш феям хеле 1 евро бараша. Дандорда. Ихтиям 1 евро, дай бинем. Не, учения пила, да? Ага. Фикр дорем, ки фея фарома ай шараф да чӣ бара ҳама чи ширина. Хай, ҳоз чизе гирифтем барои айноми фея шараф да, ба нишонтон метавон. Ай Теди чӣ гирифтам? Дутай хеле браслет дилафрӯзшонда. Ира фея барои шараф, ирам барои шараф, ира барои дилафрӯз, хай, барои гудаки майдаки. Тамом, дига ҳечи нагирифтам. Чиз. Короче, фея магазини ки омад, ҳама духи арзон касе подарка мебара, бояд мебара 2,99. Лекин мо барои шараф, барои вай гирифтем, инайда гирифтем. И 4,99, 3,99. Дай тачки ҳар мо чӣ гирифтем? И душ хуштар. Ва дар канали шараф бини чӣ хел и подаркора фея давай метия. Арбузик бода, ҳами гудаки 15-сола буда, арбузик форидеста. Гудаки садсола бин кама чӣ форад. Подписчикон, попши 30 евро, а компанияи Land Rover. Range Rover? Вай. Бои компания попши мебуроварда. Чӣ боша, ку нависе, ки медонад? Ям компанияи мошин буроракай. Ланда мошина. Аҷоиб, бу ӯ қадар серияи попши дошта, ман ав аҳамият додум. Хай, на ёро, ман медонистам. Аз даст бало батара. Қати Фаромарз гаштем где-то ягон 1 соату 20 минут, уже тревога сар шуд. Ай, хона нависесян, гудак гиря дура, тез биёем. Шаби мо видео кардем барои барномаи мечашем қати Маша. Нигоҳ кунем, ҳафта кофе харида будем. И дафъа барномаи мечашем да кофеёра нишон метиҳад, чӣ хеле чӣ мазза дорад. Дуташа уже ба хаб кардан нишон тиҳад худтона. И барои влоги ман Фаромарз гирифта. Нафурди афтод. Не, дадам мехӯра, ин намеша, ман хӯрдагим. Э, э, Кофе аз завод. э, э, это я попробую. Бразилияра гирифтан. Барномаи Маша тамошо кунем, мечашем. Это фач. Шоколадкои бамаззачара гирем, капсико, кофе қати занем.